мушкиниса азимова 6 набераи мактабхон дорад. ӯ ҳамасола бо фаро расидани оғози хониш ба набераҳояш либосҳои мактабӣ мехарад. ба хотири кам будани нафақа ва маоши фарзандонаш либосҳои мактабиро аз ярмарка харид мекунад. ҳар сол омада ами ярмарка харид менем. худора шукр фарқ дора ай бозоро нархи ами ярмарка. Ба як таша қариб 500-600 расход менем. ай 400 саркардагӣ. наздик на бозор мерем дай гармӣ. нархи дастрас, нархи хуб, нархи арзон фарқ дора ай бозор. 3 сол қабл бо қарори шаҳрдорӣ аз 1 то 31 август дар бозорҳо ва корхонаҳои истеҳсолии пойтахт ярмаркаи либосҳои мактабӣ ташкил карда мешавад ва он то имрӯз идома дорад. дар ин ярмаркаҳо шиму кастум, нимча ва домани мактабӣ, куртаи сафед, пойафзол, сумка, дафтару қалам ва дигар лавозимоти хонишро мефурӯшанд. ҳамасола сокинони пойтахт шикоят мекунанд, ки масъулини муассисаҳои таълимӣ аз онҳо талаб мекунанд, ки либосҳои мактабии фарзандонашонро танҳо аз ярмаркаҳо харидорӣ кунанд ва расид ё чекашро низ ба маъмурияти мактаб нишон диҳанд. як намояндаи корхонаи насоҷии тоҷик гуфт, ки бо чанд муассисаи таълимӣ чунин шартнома доранд. Институти истеҳсолии насоҷии тоҷик баҳри ба фурӯш гузоштани либосҳои мактабӣ бо мудирони бахши маорифҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе, махсусан ноҳияи Сино, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Фирдавсӣ мо шартномаи дуҷонибаро ба имзо расонидем, ки дар асоси шартнома онҳо омада аз мо харидорӣ менамоянд. дар ярмаркае ки корхонаи насоҷии тоҷик баргузор кардааст, нархи шиму кастуми писарона аз 226 то 345 сомонӣ, пиҷаки духтарона аз 132 то 168 сомонӣ аст. ҳамчунин куртаи сафед аз 75 то 85 сомонӣ, нимча ва домани мактабӣ аз 127 то 153 сомонӣ, сумка аз 50 то 200 сомонӣ, пойафзол аз 70 то 250 сомонӣ нарх дорад. Шаҳноз Ализода, Азия Плюс.